И мокроту. Обо всех этих сифатах Даджала передаются достоверные хадисы, которые не вызывают никаких сомнений. Ака, ман нафаҳмидам, ҳамин мегӯяд, ки вақте ки Даҷҷол мефрояд аз замин, дар пешонии ҳамон навиштагие, ки кофир. Аммо чӣ хел, ака, мебинем, ки кофир навиштагие дар ҳамон пешонии ҳамон, медонем, не ки бо ҳамро пайравӣ мекунем, ака? Сигарет мекашӣ, додарам? О, ака, ман сигарет мекашам. Хеле сигарет мекашӣ. И достигает степени таватура. Таватур – непрерывная Я передача из не поколения в поколение. Хай, акаҷон, ман сигарет мекашам, не ки сигареткашии ман ба пайравии Даҷҷол чӣ дахл дорад, ака? Боло сигарет нанависага, курение убивает. سبحان الله.